Салому алейкум гуфтааст акаи Ҳоҷӣ Мирзо. Ман ду фарзанд дорам. Як сол шуд ки дар Россия ҳастам. Оилаи ман аз хона баромада рафт ба хонаи падару модараш. Падари ман 4 маротиба барои овардани вай рафт, вале вай наомад. хусуру хуштоману боша гуфтанд ки намеравад то вақте ки шавҳараш аз Россия наёяд. Ман модари бемор дорам. модари бемори маро партофта рафт. Барои чӣ рафт? Барои он ки ман дар Россия. Ман якчанд бор занг задам, вале он гапи мара нагирифт. Модари касалӣ маро партофта рафт. Ман барои ҳамин хотир ман мисол ба ҳамин хотир ба вай зиндагӣ кардан намехоҳам. Шумо гӯед ки дар ин вазъият мақсад дар ҳамин мисол дар ҳамин вазъият хилас бародари азиз ва гиромӣ, дар ин вазъият ҳаққи талоқ кардан надорӣ. ҳаққи талоқ кардан ту надорӣ, зеро ки узри занак ҳам узре. Набудани ту бародари азиз сабаби ана ҳамин бигем мушкилоте ки дар ҳамунҷа шидааст сабаби набудани шумо. барои ҳамин ин маъноиро надорад ки вай модари тира нигоҳ накард, туро бояд талоқ кунӣ. Модари тира ӯ нигоҳ накард, апа дорӣ, хоҳар дорӣ, ва ягон авлоди дига дорӣ, биёр очата нигаҳ кунӣ. агар ҳукми шариата бигирем, ман розиам, худо баракати ҳамун заноеро ки местан падару модари шуморо нигаҳ мекунанд, агарчи дар гардани ӯ и на фарза на воҷиб, вале модоми нигаҳ мекунанд, ҳурмат мекунанд, худо баракат шомта. вале узри онҳо ҳам бародари азиз пазируфта мешавад. вақте шумо нестен, вай дар хонаи шумо мисол бибинен ҳамун модарҳое ҳаст ки беморану, не ки дар ҳамун ҳолати беморӣ бо қаври ҳамун келина мекунад. ин хелиш ҳам ҳаст. ҳамин хелиш мекунад, бечораро ба ҷон мезанад. ай дастаи модаромона, ай дастаи падаромона, додаромона, хоҳаромона, ҳамаам дар ҳам доранд хаста шудагиям. ин чизорам бародарои азиз бояд ба назар бигирем. ако як дамгап агар хуштоманат як татами хуштоман як гап бига, хусуртон як гап бига, девона мешед. чаро шумо бардошт надорин? ӯ бояд бардошт кунад, аз шумо бояд бардошт накунед. ин шариати нест ку ин шариат фақат ҳақ ҳакам иду ситра боло накай. қуръон мега ҳунна либосун лакум ва антум либосун лаҳунна. ту либоси занаки, занак либоси та. ин шариат муайян кай. барои ҳамин додари азиз ҳақ надорӣ ки ту талоқ кунӣ, ки модари мара нигоҳ накард. барои агар талоқ кунӣ ту гунаҳгорӣ. ҳатто модар маҷбур куна бига талоқш куд, ту гапи модарро бояд нагирӣ. لا طاعة في معصیت لا طاعة لمخلوق في معصیت الخالق. پیامبر میگه مخلوق در عاصی شدن خالق اطاعت نکنی. تو طلاق میکنی، الله را خود ناراضی میکنی، مادر تراضی میکنی، تمام. برای همین این چیزا رو به نظر بگیرین برادرای عزیز. به نظر بگیرین که این کارم کاری واجبی نه. یک بارک او طرف هم اهمیت بدین. او هم حق داره.